ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хонаҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp, имо, экранмода рӯй кунем. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ заминӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор, аз территорияи шаҳри Кӯлоб, ай Файзобод ва аз ноҳияи Рӯдакӣ ва аз дигар тарафҳо ҳастанд. ҳам замини фурӯшӣ, ҳам квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Қурған ва ҳам хонаҳо обшим, ҳам замин, ҳам хона, ҳам квартира бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ насида ки аз кадом ноҳия, аз кадом шаҳр ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст, мо дар видео оянда ҷудо карда бар шумо пешкаш мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 137 сомонӣ аст. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. марҳамат, рафтем. хуб, бародаро ки аз ширкати Шифофармо дорӯза касб мекунем, марҳамат. ин борои ҳастанд ки тоҷикистоншо бояд имрӯз рой кунем. равғани Кавсар, М+, ҳамчун омега 3, шитовидка барои зоб, ишам барои зоб мебошад, равғани донаи ангур, сахарни диабет, миноксидил барои баровардани мӯи сар, риш, ҳамчунин королкожа ва саминван барои бузбала шудан, равғани шурок. ҳамин хел дорои аст ки ирӯза заказ шидагии Тоҷикистон. мо ҳар рӯза Тоҷикистон борой мекунем. тариқи самолёт кадоме метавона лозимш бошад заказ кунад, ҳар рӯза рой мекунем. Тоҷикистон 2-3 рӯзда мерасад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмаҳсуд, тарафи стари аэропорт. дӯстон азиз, кӯчаи Саноат 19. ҳамин хел маълумоту. ҳамагӣ 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. хонаи дуошона аст, ремонтои замонаи обсвет ҳаст. дӯстон азиз, хоб, обши ҳамаи шароитош муҳайё аст. 14 хона, ошхона, баня, кухниш кати ремонтош кардагӣ. хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 550 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. 550 000 сомон, кадоме ки харидори аниқ боша мекунад, омада бина арзон муомилаи хуб мекунем. хоб, ин ҳамин рақамҳои ва видеони соҳиб шуна метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг занед, дар WhatsApp-шон нависед, бештар маълумотша аз худашон гирем. марамат. ва дӯстон азиз, шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, дар ки ҷо метавонед падисаш кунед. раҳмат барои дастгиритон. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки срочно қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар тарафҳои фабрика гуфтагӣ аст, яъне ки Истиқлолда. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки обсвет ҳаст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, як веран, як калидор ва подвалам дорад. ва дӯстон азиз, хоб, дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангурам дорад. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, тарафи фабрика Истиқлол 14. 6 сотиқи замин, 3 дар хона. дӯстон азиз, якта веран, як калидор, 4 подвалчаи майда ки 4 тақсим кардагӣ аст, 4 подвал дора мегӯям. обсевичам аст, хай набудистен хона дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур дорад. нархша мега 250 000 сомонӣ аст, бо муомилаи хуб дорад. 250 000 срочно мега бо муомила мекунем. хоб, кадоме ки лозим боша, мақсад ки маъқул аст, ҳамин хона ин рақамошонда занг занем ва маълумотои пурраша гирем, бо арзон мекунем. ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни Корвон гуфтагӣ аст, пеши Обтовида, дӯстон азиз, пеши масҷиди Муфтӣ. духонага квартира аст ки дар сеюм мошина қарор дорад, 50 квадрати метр, бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, термос дорад. квартира тайёра барои зиндаӣ кардан. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 245 000 сомонӣ ки бо муомилаи хуб дорад. хоб, рақамошон дар поёни видео аст, мегафон намедон чи аст, кор мекунад. шахсоне ки мехарем бо нашод сумош мегӯяд муомила мекунад. духонага дар сеюм этаж мегӯяд, ремонтшам хуба 245 000 сомон бо муомила мешавад. шаҳри Душанбе, поёни Корвонда обшим, пеши бозорда. марамат дигар маълумотои пурра ва аз худашон. ва дӯстон азиз, аз кадом территория ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад, дар комментарӣ нависен. мо агар ёфтем дар видео оянда пешкаштон мекунем.
дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд, намедонанд ки ба кӣ муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метаҳем компания яка Баҳромро. ин яка таҷрибаи 7сола 8солаи корӣ доранд ки шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, метро, аз ҷои хоб, территорияи ҷои кортон омада мегиранд ва шуморо ба территорияи сарҳади Қазоқистон бурда соқу саломат мебуранд. Мошинаша мошинаи комфортни, замонаи вайфай, кофе, ҳамаш комфортни. 2-3 намуд мошин доранд ки мошинаша метавонед ки интихоб кунед ва аз номи канали мо гап занем ба шумо скидка мекунад. Компания яка Баҳром опити корӣ ва одами хуб аст. خب دو رقم هست که هر رقمشون در واتساپ ایمو دارد. اگر شما با دیگه سمت هم اگر خواهید که مقصد ماشین خالی با شما لازم باشد با مسئله دیگه سمت هم یعنی که برده میورن. مرامت از نوع کانال ما گپ زنید. کمپانی یکای بهرام در خدمت شما. میگذاریم با چهارم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است. دوستان قرار دارد در شهر کلوب در طرفای مقصد که مسجد مولا حیدر گفتگی است سویبوش. خانه میگه در بالای مسجد مولا حیدر 5 سوتیق زمین مساحت دارد که 3 در خانه کردگی تیار است که حاجت خانه درشته. این حاجت خانه در بیرون با نیش دورنی خانه است. خب خانه خیلی ریموند را برای زندگی میشود هست. دوستان عزیز کخنی و دوستان عزیز دیگه چه زبور دارد. نرخش میگه سروچ 90,000 سومون. خب رقمشون هست در پایین ویدیو با ویدیو که شخصانی که لازم است مرامت زنگ بزنید دیگه معلومات گیرین. آپشن شهر کلوب نویای فیردوسی داخل می شود. خب بالای مسجد مولا حیدر گفتگی است صاحبش سروچ نمیگه با یگان سو معامله میکنن. مرامت دیگه معلومات گیرین. اگر اگه ماشین هم داشته باشه با ماشین هم میگه علیش میکنه با ماشین مایده علیش میشه مرامت. میگذاریم با پنجم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است که سروچ نه قرار دارد در نویای رودکی در لینسک رایون در رایون دا. سه خانه کوارتیر است که در یک ماشین قرار دارد 68 کوادراتی متر با اوسوی تامین است. حاجت خانه آشخانه با یک کخنی دارد. خانه میگه در حالت خوبه میگه یعنی برای زندگی تیار است. خانه خری انیق باشه میگه کوارتیر خری انیق باشه میگه ارزان کرده میتونه سروچ نرخش خب نرخش میگه 300 تای با معامله کرده میتونیم در رقمشون هست در پایین ویدیو. شخصانی که از نوع رودکی لینز کرده کوارتیر که لازم باشه سه خانه مرامت زنگ زنیم با قچون سودا کنین. اینا دورش هم ریمون داره با که جایش که نفهمیده باشه زنگ زنید از خودشون مرامت پرسین. دوستان عزیز شخصانی که میخوان که با تاجیکستان با روان کنن با شما توصیه میتونیم گروزا پیروزکا که یعقوب رو یک تجربه 8 ساله کاری دارن که بروی شما رو از تریتوریای مسکو، ماسکوفسکی اوبلاست، تریتوریای مکاد، آیرپورتو، تریتوریای داچاها و متروها و دیگه دوستان عزیز با جایی که با شما لازم باشه خودشون بوری شما رو اومدن قبول میکنن و با کیلو میکشن و با سمت دوشنبه، وحدت، هیسور، یوان، تورسون زاده، ورزو با تریتوریای شهری بختر، دنغره، کلوب، وسه، پنج، کالخوزآباد، اویالی، غازی ملیک، وخش آپشن با 25 تا نوحه تریتوریای خطلون و با تریتوریای دوشنبه همه گوشوش آورده میرسونن. خب ماشیناشون ماشینای هست که هر چند نمود کانتین چند نمود کاماز دارن و اینجوری ماشین میدان دارن که ماشین میدان کتی بوری شما رو رفته از همون پشت خونه تو خودشون قبول میکنن و بوری شما رو با دلی پر با سوق سلامت برده میرسونن. شما اگر ای کانال نومی از کانال ما گپ زنید اگر با شما سکیتکا و ارزان میکنن عین حال در آمازون سکیتکا کدیس مرامت با شما توصیه میتیم. میگذاریم با ششم خانه فروشی. باز یک خانه فروشی نازی حولگی است که سروچنای با نرخی ارزان. خانه قرار دارد در نویای فیردر که در نویای فیض‌آباد در تریتوریای رایون شه کدام کوچه کدام محله جماعت چند گفتیم طریق تلفن میگیرین. 8 سوتیق زمین مساحت دارد که دو در خانه کردگی است که خانه دوستان عزیز یعنی قریب که 95% آماده است. فقط کمتر رنگ بور همیشه کارو موندگی است در تریزه چسبوندگی. خانه آپشن چشکاتور مقدار همش مونتاژ دور تیاره فقط رنگ بور. خب نرخ خانه میگه 50,000 سومونی است با کمتر معامله میشد یا که با یگون ماشین هم باشه میگه علیش میکنیم هم ارزان میشه هم با ماشین علیش میشه. در نویای فیض‌آباد نرخش 50,000 سومون. کدوم میده که ایام طرف که لازم باشه مرامت با زنگ زنید معلوماتی پراشه از خودشون گیرین. لایک فراموش نکنید و پلیسش کنید. میگذاریم با هفتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است که سروچنا قرار دارد در شهر وحدت در مرکز شهر گفتگی است کوچه بختر کوارتیر 34 معلومات بیشتر طریق تلفن. خب دو خانه کوارتیر است که در 5 ماشینه قرار دارد 52 کوادراتی متر
бо све таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. Квартира мега сари роҳ да мега ки ҷойша ки нафаҳмед тариқи телефон худатон гирен, шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Бухтар. хоб квартира ремонт дорад, бо шароитҳои зиндагиш омодааст, срочно мегад мефурӯшед бо нархи 250 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. хоб то қас сон гуфтагааст алиш палиш не ки муомилаи хуб дорад. Ин рақамошон аст дар поини видео. кадомида ки лозим аст дӯстон азиз марҳамат занг занед бештар маълумотро аз худашон гирен. ва агар шумо дар он хали квартираи фурӯшӣ бошад ё ки хона замин фаррат мошинам бошад марҳамат рӯй кунен, мо дар фурӯш мемонем, реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед ба хотири меҳнатҳои мо ва навора то охираш тамошо кунед. имконият бошад навора дар киҷик метавонед силкаша падлисаш кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур дар пивозавод гуфтагӣ аст поёни парки Победа. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кардагӣ аст дӯстон азиз ки хоб срочно мегад мефурӯшем бо нархи 150 000 сомонӣ. хоб хай дигар маълумотое ки мондагӣ нест соҳиб шуд нагуфтиям, мақсад ки кадомтон ки маъқул аст бо худтон маълумотро мегиред. хонаи навсох хайна дидесне ки дар навор ранги ремонт кардагӣ аст, нархаш 150 000 бо муомила мешавад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, пивозавод, поёни парки Победа, рақамошон мегафон. марҳамат бо занг занед, боқӣ монда маълумотро аз худашон гиред. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. наҳам квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочное бо нархи арзон. квартира қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар Шабчароғда, лаби роҳда, яъне центрда обшин. якхонага квартира ҳастае ки дар якум мошина қарор дорад, 28 квадрати метр бо обсве таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. пеши мақсад ки домда ҳамаи намуд мағозаҳо, супермаркети, сиёвуш, банк, мақсад ки мактаб, чизҳои лозимӣ ҳаст. дуруни квартира нав ё ремонт кардагӣ тайёр аст, медонӣ фақат зиндагӣ мекунем. хона мега бо тамоми санаташ ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. нархи квартира 168 000 сомонӣ, нархша соҳибош монда 168 рақамошон мегафон. нархшам арзон аст ва лаби роҳ дар ҷои хуб дабуда. хай домои советский кадоми донага маъқул аст, марҳамат занг занед, боқои монда маълумота гирен. фақат ба хотири меҳнати мо ялайка фаромӯш насозем. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочное бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар маҳаллаи Бешкапа гуфтагӣ аст айбозори ҳоҷшариф, яъне ки ба наздикии бозори ҳоҷшариф да обшим. намедонам чанд метро аст. хоб маҳаллаи Бешкапа наздикии бозори ҳоҷшариф. дӯстон азиз 3.5 сотиқ замин астае ки дудар хона кардагӣ астае ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, гидаш маҳкам. хай хона ремонти средне рангу бор обшим кадан накора. хона нав кардагӣ не ки рангу бори хеле хушур кардагӣ нестае. ремонт дуруст дора барои зиндагӣ тайёрае. нархаш мега 155 000 сомонӣ аст бо муомилаи хуб дорад. хоб кадомида ки лозим аст рақамошон дар поини видео 918 аст кор мекунам, маълумоти бештараш гирем. боз барои фундаментҳои газхона, пасхона бо хеле барако хона фундаментш рехтагир астае. 3.5 сотиқ замин 2 рӯза часбагӣ хок овардагӣ барои ягон сохтмони мондагитон. марҳамат занг занед. ва дӯстон азиз чӣ реклама ки дорем марҳамат рӯй кунед, аз куҷое ки ба шумо хона лозим аст нависед пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯза то видеои оянда.